ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Бародаро, як бор дига хуш омадед. Дар навори имрӯза гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Нархҳои имрӯза бародаро сар мешавад аз 13 000 сомон. Фақат навора то охира тамошо кун, лайк зоира бародаро фаромӯш накунед. Ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чизи зудтар ба фурӯш гузоранд, бародаро марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурад. Имо WhatsApp дорем. Ба тариқи мо WhatsApp мо даравон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. Зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурад. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. Dayvon Nexi соли барориш 96 сол, кузов седан. Объем мотор боша 6 литра, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, газа бензин кор мекунад. Ҳама ҷош созай, германская Nexi. Проблемаш гуфта фақат ҳуҷҷатҳош тамом шудага. Дига камодин надорад, фурӯхта мешавад. 13500 сомон бародаро мошина соҳибаш нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 77000 рубл мешавад. Харидор яъне боша гуфта бо муомилат дора арзон мекунемша. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародари азиз, коляскаи фурӯшӣ бидай дар шаҳри Москва. ҳолаташ хуб, камбудин надорад, навай. фурӯхта мешавад 5000 рубл бародаро нархш кадай соҳибаш. гуфта агар харидор яъне бошен занг занед, доставкарам мешавад ба тамоми шаҳри Россия ё ки Тоҷикистон равон мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳраки Гипразим, кӯчаи Навбаҳор, дом А6 дар якум ошёна қарор дорад. 3 дар хонаи ҳама тарафа созай, фақат метрои зиндагӣ мекунӣ бародаро. срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. 240000 сомон бародаро соҳибаш нарх кадай хонара, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 1,371000 рубл мешавад. харидор яъне боша гуфта биёин ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. хона 50 квадратни метрай. дар ҳамин рақамҳо бародаро WhatsApp имо ҳастай, метавонем ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби хона дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1991 сол, кузови хетчбек. объем мотор боша 8 литр, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш документ надорад. мошина ҷорсавадид мешавад, мешинӣ фақат ҳайш мекунӣ. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи ғарб бародаро қарор дорад. 19000 сомон нархш кадай соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 108000 рубл мешавад. харидор яъне боша гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. алишам меша гуфта ба ягон Opel Caravani Простой вариантҳо дошта бошем, гуфта пешниҳод кунед. агар солиш навтар боша, болои бо сум метем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. камази фурӯшӣ соли барориш 1989. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт. сасияниш гуфта 100% соҳибаш. балонош 80-85%. мошина мегири фақат дақиқаҳои зиндагӣ мешӣ. нарша бародаро гуфта соҳибаш 56000 сомон, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 320000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёин ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Dayvon Nexi соли барориш 1996 сол, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, срочно фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе 13000 сомон нархш кадай соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 74000 рубл мешавад. харидор яъне боша гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Renault Logan соли барориш 2010 сол, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷатҳош 1 сола ҳастай. гази Евро 4 задагай, балонош 100%. мошин дар ширкати
88:00 шаҳри Ваҳдат кор мекунад, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро 33,000 сомон нарх шудаи соҳибаш мошина ки бо рубли имзо агар ҳисоб кунем 188,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад бо муомила мекунем арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барори 94 сол, кузов седан, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад газа бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор инжектор гази евро 4 бародару задагиай, коробкаш автоматай абагреф сидениё, электропакет дора, пулт ва сигнализатсия рамфай дора мошин. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 33,000 сомон нарх шудаи мошина. соҳибаш ки бо рубли имзо ҳисоб кунем 188,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад бо муомила дора арзон мекунем шавад. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Toyota RAV4 соли барори 2004 сол, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мега соҳибаш ҳамаш 100% баллонош навай, кондитсионераш кор мекунад, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 55,000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх карда ки бо рубли имзо ҳисоб кунем 314,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад бо муомила дора арзон мекунем шавад. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Hyundai Starex соли барори 2000 сол, кузов минивен, объем мотор бошад 2.5 литр, сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародарон. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 29500 сомон нарх шудаи мошина ки бо рубли имзо ҳисоб кунем 168,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад муомила дора бо арзон мекунем шавад. варианти алиширам ҳаста гуфта агар дошта бошен пешниҳод кунен, мебинем гапзанон мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 5 серия соли барори 1998 сол, кузов седан, объем мотор бошад 2.7 литр, сӯзишворӣ бошад газа бензинай, коробкаш механика. мошин 100% фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 38,000 сомон нарх шудаи соҳибаш мошина ки бо рубли имзо ҳисоб кунем 217,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад биёен айпеш камтар бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Mercedes-Benz C-Class соли барори 1995 сол, кузов седан, объем мотор бошад 8 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 33,500 сомон нархш кардай ки бо рубли имзо ҳисоб кунем 191,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад бо муомила дора арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай. марҳамат бародарои мошинхар. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Leganze соли барори 1998 сол, объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. аючот бировардагиай фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 11500 сомон бародаро мошина соҳибаш нархш кардай ки бо рубли имзо ҳисоб кунем 65,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад бо муомила дора арзон мекунем шавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буданд муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барори 1996 сол, кузов седан, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошин айни ҳол дар ноҳияи Исфара бародаро қарор дорад.
20000 сомон нарх шуда ҳисоби мошина ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 114000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занед. Марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои ҳисоби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо чун ҳар вақта ба анҷом мерасад. Раҳмат ки наворат охира тамошо кардем. Зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯза наворҳои нав ба нав пешкаши шумо гардонем. то навораи оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.